шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. қаҳрамони собиқи UFC дар ду вазн размгари ирландӣ Конор Макгрегор ба маълумот дар бораи фурӯши Челси вокуниш нишон дод. қаблан тоҷири рус Роман Абрамович эълон карда буд ки дороираеро ки аз соли 2003 дар ихтиёр дошт мефурӯшад. Макгрегор ба як паёми худ иқрор шудааст ки Абрамович омодааст ки Челсиро бо маблағи 3 миллиард фунт фурӯшад. ман барои дастаи Челси 1.5 миллиард фунт стерлинг пешниҳод мекунам, гуфт Макгрегор дар твиттераш. дар замони роҳбарии Абрамович лондониҳо 5 карат қаҳрамони Англия шуданд, 2 маротиба ғолиби Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупо, барандаи суперҷоми УЕФА, 5 маротиба ҷоми Англия, 3 маротиба ҷоми Ла Лига ва 2 маротиба суперҷоми Англия. дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори асир афтодани як афсари тоҷиктабори Русия дар Украина